ҳаштуми марда на ягон чи падарка кардан ҷоиз нест. ҳатто олимо ба дараҷаи куфрш мебаранд. Касе падарка мекуна бидона ва бо бикуна ба дараҷаи куфрш мебаранд. Зеро ин ки ҳаштуми март рӯзи озодии занҳо аз ҳиҷоби шаръӣ ҳаст, яъне ки рӯзи кофир шудани занҳо аст. имрӯз ҳар касе ки як занака табрик мекуна барои ҳаштуми март ки муборак шавад рӯзи идат, маънош ҳамин аст ки муборак шавад кофир шуданат, ки ту дар ин ҳаштуми март кофир шудӣ. дар ҳаштуми март ҳиҷоби шаръиро аз сарат партофтӣ. дар ҳаштуми март ту муртадда шудӣ. дар ҳаштуми март аз ислом рӯй гардонидӣ. дар ҳаштуми март аз қонуни аллоҳ рӯй гардонидӣ. аз ҳаштуми март ту аз як муваҳҳида будан берун шудӣ. маънош ҳамин аст ҳаштуми марта. барои ҳамин хотир дар ҳаштуми март ҳеҷ касеро на табрик бикунед ва на тӯҳфа бидиҳед ҳадия ва на ҳеҷ чизи дигар. ягон чизшо натиҳед. зеро ин ки аз эҳтироми онҳо дида эҳтироми шаръ болотар аст, эҳтироми имони худтон болотар ҳаст. аз мон занҳо хафа шавад андеу, лекин шумо имонтон аз даст натиҳед. барои ҳамин хотир ҳеҷ гоҳ на таҳфашон бикунед, на табрикшон бикунед, ҳеҷ чиз не. агар ки таҳфа карданӣ боша ҳамчун як хоҳари исломӣ як чиз, масалан барои ҳаштуми март не, барои як чиз дигар як вақти дигар як тӯҳфаш бикунед. аммо инро бигзорам ки ҳаштуми марта наметавонам бо 10 марту 15 марта ман аками тӯҳфаша баргардонам, дар ин сурат ҳам гуноҳ асту маъсият аст ва дараҷае гуфтум чӣ таро гуфтум ки баъзе олимо ба дараҷаи куфр расондагӣ аст ки инсон кофир мешавад. зеро ин ки агар асли воқеиро ҳам бигирӣ ҳамин тавр ҳаст. зеро ин ки рӯзи кофир шудани зана табрик мекунӣ, гӯё ки аз зан кофир шудагӣ ту табрикш мекунӣ ки муборакат бишава кофирӣ, яъне ки хурсандӣ мекунӣ. барои ҳамин хотир аз ин масъала бисёр мутаваҷҷеҳ бошен ва бисёр дур бошен. имрӯз дигар мардами мо номи дигараш мемонад, гӯё рӯзи иди модарон, иди заноу намедонам чӣ чӣ, ҳамаи дурӯғай, ҳамаш дурӯғай. ягона ин иди кофир шудани занҳои муртадда ҳаст. ин иди кофир шудан рӯй гардонидани занҳое ҳаст ки ҳиҷоби шаръӣ фармони Аллоҳро қабул накарданд ва демократию ва озодии аз ҳиҷобашон эълон карданду шармандаву шармсор шуданд ки то имрӯз хору залила шудаги ҳастанд ки мебинӣ шумо ки ба мисли қанфити пӯсткардагӣ барӣ ҳар кас метавона нул мезанашон. сабабаш ана ҳамин ҳаштуми март буд. сабаби ана ҳамин беиззатии занҳое ки имрӯз беиззат шудагӣ ҳастанд ана ҳамин ҳаштуми март аст. то пеш аз оне ки ана ҳамин ҳаштуми марта инҳо ҷашн бигиранд, инҳо иззат доштанд, инҳо модар буданд, инҳо ҳамчун як фарде аз ҷомеа ва заводҳову инсонбарор буданд. баъд аз оне ки ин чиза ҳаштума ид эълон карданду муртадда шуданду аз ислом рӯй гардониданд, аз аҳкоми динӣ, имрӯз бибинед ки ин заводҳо ҳама заводҳои хитоию браку намедонам ҷазир шудагӣ аст ки як фарзанди соз таваллуд карда наметавонад. фарзандам таваллуд кунад, ба мисли худаш бо ҳаштуми март табриккунак аст ва ба мисли худаш боз аз шариат дур аст, ба мисли худаш як ҳайвоне ҳаст ки дар рӯи замин зиндагӣ мекунад. чӣ тавре ки Аллоҳ таборака ва таоло мегӯяд ки улоика каланъам бал ҳум адал, инҳо ба мисли чорпоҳо ҳастанд, балки аз чорпода бадтар ҳастанд. Аллоҳ таборака ва таоло ин касоне ки аз дин рӯй мегардонанд, касоне ки маъсияту гуноҳ мекунанд, кофирҳоро мегӯяд ки бал ҳум адал, аз чорпода бадтар ҳаст. ба мисли чорпо аст, лекин мега аз чорпода бадтар ҳаст. фаҳмо? барои ин хотир дар ин масъала бисёр мутаваҷҷеҳ бошед ва аз ин дур бошед ва парвои хафа шудани касеро накунед, балки динтона аз ҳама хафагӣ ҳамада боло будонед ва боло бишуморед ва ҳамин сабта иншоалло дар пеши касоне ки аз мусалмонҳое ки ҳамроҳтон ҳастанд барошон бигзоред, то ин ки бишнаванд, то ин ки бидонанд ки ҳаштуми март рӯзи чӣ ҳаст. боз саркашӣ накунанд ки ба умеди табрик кардани як ба гуфти худшон хоҳару ба гуфти худшон модар аз дин маҳрум нашаванд. барои ҳамин хотир бисёр мутаваҷҷеҳ бошем, бисёр бодиққат бошен, бисёр бо эҳтиёт бошед ки дур бошед иншоалло аз ин масъалаҳо. аллоҳ ҷазои хайртон мутияд, аллоҳ тавфиқтон мутияд, аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳамаи мо ва шуморо тавфиқи амал кардан ба Қуръону суннат насиб бигардонад ва ҳамчунин модарҳоро аллоҳ таборака ва таоло иззату шарафу ва номуси пеш аз ҳаштуми март доштаашонро баргардонад
و از روزی که 8 مارس برآمده است مادرها را بی عفت، مادرها را بی شرم، مادرها را بی عزت، مادرها را محروم از احترام جامعه گردانیده است. همین 8 مارس الله تبارک و تعالی نجات بدهد مادرها را از این عید بدبختی. جزاکم الله خیر.